мехоҳед то ки фарзандотон дар назди хонаатон таҳсил кунанд, ина марҳамат, мактаб, поёнтар коллеҷ ва аз ин тараф масҷид ҳамаш дар назди хона қарор дорад. худи хона се хонага мебошад дар дуюм ошёна бо чизу чорааш. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар гардиши фабрикаи ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир мебошад. аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри душанбе ва аз ин тараф Ленинград роҳ ба сӯи маркази ноҳияи рӯдакӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бино хона дар дуюм ошёна ҷойгир мебошад. дӯстони гиромӣ ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. нақшаашро мефаҳмонем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом. духонагае сехонага кардагианд бо масоҳати умумии 66 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 8 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмир ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. дар гардиши фабрикаи ноҳияи рӯдакӣ ҷойгир аст. дар наздаш мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград. инчунин бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба самти шаҳри душанбе, ҳам ба самти ноҳияи рӯдакӣ зиёд мебошад. нархи хона бошад 620 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.